Салом алейкум ба ҳама дӯсто, бародаро, хуш омадед ба канали Аъзам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Аъзам Тағоев. Видеоролики имрӯзаи мо дӯстон дар бораи як намуд пародаи маймун аст. Ин намуд маймунҳо хеле ҳам ҷолиб ҳастанд. Барои ҳамин майра видео кардам. Марама касе ки интерес наед тамошо мекунем. Ба мо бошад видеоролики имрӯзаро сар мекунем. Тайёред? Рафтед. ин намуди маймунҳо дар Африка бисёртар зиндагӣ мекунанд. Агар аз ҷиҳати бузургӣ бигирем, онҳо ҳам аз горилла ва ҳам аз орангутанг хело ҳам хурд ҳастанд. ҳар он касе ки онҳоро мебинад, худ ба худ фикр мекунад ки ин ҳайвони безарар аст, аммо ин тавр нест. Ин намуди маймунҳо худашон танҳо намегарданд. Онҳо ба мисли як пода аз 60 нафар то 70 нафар мегарданд. ва қувваи асосии инҳо ана ҳамин аст. ягон дафъае нашудааст ки ин маймунҳо худашон танҳоӣ гарданд ва аз пушти яке аз онҳо ҳамаашон мехезанд. ин подаи аз маймунҳо метавонанд ҳатто инсонро ҳам пора кунанд ва инсон метавонад худро танҳо ба воситаи яроқ ё ин ки ягон намуди аслиҳа муҳофизат кунад. бисёре аз рафторҳои онҳо ба мисли як одам аст. агар дар онҳо якеашон бимирад, онҳо ҳамроҳ мешинанду ва мисли одамон гирья мекунанд. лек дар онҳо ин гуна қонун аст ки кӯдакро онҳо худашон муҳофизат намекунанд. бояд ки кӯдак худаш аз уҳдаи худаш барояд. лек агар он дар мавриди сахте қарор гирад, онҳо ҳамроҳ бо ин душворӣ рӯбарӯ мешаванд. аз ҳама ҷолибиаш дар он аст ки маймунҳое ки дар ин оила нав ба дунё меоянд, онҳо наметавонанд ки дар даруни ин гурӯҳ истанд. онҳо бояд ки аз ин ҷо раванд. агар кадоме аз онҳо хоҳад ки дар ин ҷо истад, ӯ бояд ягон коре кунад ки ҳамон сардори дастаро аз худаш розӣ кунонад ва ҳамин тавр метавонад ки дар даруни гурӯҳи худаш истад. онҳо пурқувватии худро дар байни худашон нишон намедиҳанд. вақте ки ба онҳо ягон ҳайвони дигар ҳамла мекунад, дар ҳамон вақт кадоме аз онҳо метавонад худашро нишон медиҳад ва дар даруни гурӯҳи худаш хеле ки мегӯям обрӯ ва ё ин ки шӯҳрат пайдо мекунад. ин намуди маймунҳо ҳатто гӯштро бисёртар мехӯранд аз банан ё ин ки ягон чизи дигар дида. онҳо метавонанд бисёртар ҳайвонҳои майдаро шикор кунанд ва ҳатто дар вақти гуруснагиашон онҳо шерҳоро шикор мекунанд. ин маймунҳо аввал як шербачаро медӯзданд. вақте ки оилаи ин шербача барои гирифтани писарашон меоянд, инҳо метавонанд ба озодӣ ин шерҳои омадаро тит карда ва бихӯранд. ин намуди маймунҳо фақат гурӯҳона меҷанганд ва аз ҳама ҷолибиаш дар он аст ки онҳо ҳатто бимирандам агар аз роҳи худ намегарданд ва намегурезанд, то охири ҷони худашон меҷанганд. агар гурӯҳе аз маймунҳо бо одамон биҷанганд, ин хело ҳам хатарнок аст, чунки дастони онҳо хело ҳам пурқувват аст ва агар онҳо инсонро газанд, ин метавонад инсонро кушад, барои он ки онҳо заҳрнок ҳастанд ва онҳо бисёри вақт дар даруни шаҳрҳо ҳам мегарданд ва ба инсонҳо чизе намегӯянд, барои он ки онҳо дар территорияи худи инсонҳо ҳастанд ва аз ҳамин сабаб ҳам инҳоро ҳам маймуни боақл, ҳам маймунҳои гурӯҳӣ меноманд. ва бо ҳамин видеоролики музаям ба анҷом расид дӯстон. бовар дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия карда зангочаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.